дар қатори дигар муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода хонандагон ва омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 соли нави хонишро бо шукӯҳу ҷалоли хоса истиқбол намуданд. Аз субҳи барвақт хонандагони ин боргоҳи илму маърифат либосҳои мактабиро ба бар карда бо чеҳраи болида сӯи муассисаи таълимӣ мешитофтанд. Дар ин чорабинӣ сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода Искандарзода Муҳаммадшоҳ хонандагону омӯзгоронро бо оғози соли хониш табрику шодбош гуфт. боз як бори дигар иди дониш муборак бошад. аз ин сухани табрики раиси шаҳр муҳтарам Сиҷоддин Саломзадов ки ман ба шумо расонидам. аз омӯзгорони гироми қадр бисёр хоҳиш менамоем ки дар вақти таҳсил дар вақти машғулиятҳо назоратро аз болои хонандагон пурзур намоянд ва аз фарзандон бисёр хоҳиш менамоем ки имрӯз тамоми кӯшишро ба харҷ баранд то ки илм омӯзанд, чунки имрӯз пешрафти ҷомеа вобастагӣ зиёд ба илм дорад. маъмурияти муассисаи таҳсилоти миёнаи сарвари муассисаи таълимӣ низ хонандагонро бо рӯзи дониш табрик намуда онҳоро ба донишандозии содиқона даъват намуд. табрику таҳният гуфта барои таҳсили мебаъдаи онҳо бордуониҳо таманно дорем. хулас хонандагону омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 соли нави хонишро хотирмон истиқбол карданд ва аз ин пас онҳо пайи донишандозӣ қарор хоҳанд гирифт. Зайнаби Зайниддин, Сайфиддин Иброҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.